Нали ма бародаро дар мавзӯи муҳим гап мезанам, бо диққат гӯш кинед ва ҳамин наворо бигирен, паҳм кинед бародаро. Чӣ кор кинед? Як талайк монен худаш паҳм мешавад. Хуб, гӯш кинед. Шахсоне ки регистрация мекунед ку мардума, бародароне ки регистрациятон намебурояд ку фаршӣ мебурояд. Бародаро ҳамат ай ҳамин одамое ки шуморо регистрация мекунанд, ай набибинед. Инҷода бисёр гап аст. Ҳаматон ай як одаме ки шуморо регистрация кардаед, дар ҳамин кали ҳамин назанед. Мегӯянд ҳо ҳамин моро фаршӣ кардаед, тамом. Ҳамин гунаҳгора. Не. Намешавад инҷа доказат када. Шояд вай ҳамаша ровна хушу кардагай, и бадбахто мегиранд ай ҳамун компютер мебурорандтон барои пул кор карданашон. Ту чӣ вайгҷо медонӣ? Ё ки ай дастат мегирад документе проекта мекунад, синат мега ки нестай. Тамом ту ҳеч дил гирда намекунӣ ки бигӯ кан дор бибинем компютерда ҳастай ё нестай. Наметавонӣ гуфта ку. Ҳаминам ҳамин хелай. Аммо хубош барои ки мара як кас не я чанд кас мега ки ҳамаша қоидави кардам бо пул мекунанд мега. Дар ҷа хов нест. бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардестам. Самиван вардагим истеҳсоли Индонезия оригиналай бо сифат як пачкаш ай 4 то 5 килограмм вес мета, як курсуш боша 3 пачка мешава, ай 12 то 15 килограмм вес мета, гарантияш қади. Ира ҳам зан истифода мебара, ҳам мард фарқ надорад. Кадоме дар кор боша занзане иншоалло ки ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунад дастсафкаш. Ҳамчунин ба метро дастсафкаш бепул мебошад. Ҳамаш қоидавиай, аммо бо пул мети ба меброӣ. Ман нафаҳмидум. Миёӣ, регистрация мекунӣ, патент мекунӣ, патента меспорӣ, чек қоидави дорӣ. Рада мехабанда борд мекунанд, мебаранд адел, фаршивиай, пул бите, бубро бо корта давом бите. Хай раст ки ҳамин хел боша, намекунем ҳамун документе, чӣ раст ходе ки мери 25000 патент мекунӣ, регистрация мекунӣ, ҳар моҳ пул меспорӣ, бо то меқабидиянта мерафте, бо пул меда ба меромадад. ҳамин чораро дидан дар кор. Просто так ҳам пул бите, ҳам документ ки бо пул бите бабгар. Хаяки накне набоша мечи. Қабидан пул бите бура. Аммо 215 я сибдай. Хто двойной мети. Ҳам документ мекни сум мети. Ҳам қабидан бо пул мети. Ида ягон ҷо туғри намегира. Барои ки бисёриё гуфтесиян ки ҳамаш туғрия мега ки ту дар ҷои مثلا прописка зиндагӣ намекунӣ. ҳози 99% одамо дар ҷои ҳамун прописка зиндагӣ намекунанд, барои ки квартира сдават мекунанд, намекунанд дар прописка намекунанд мега квартира сдават ё на ки пропискаш ба кала намегира. Ана одамои мо прописка дар як шаҳр дига мекунанд ё ки як улица дига намекунанд, худшон дар як улица дига зиндагӣ мекунанд. И як роҳи осонак барои худшонай мегиранд. ту дар улица зиндагӣ мекунӣ, ту дар удом зиндагӣ мекунӣ, мешава خوراکی تیار با پول بده. یا که همش میرن FMS خزائن قدی همش قاعده‌ای میکنن، بعد یه ماه پروکشون میکنن نیسته. کی میدونه شاید هم خودشون وقتی همون بعضی دیگه ماه است بعد یه ماه سینمات میکنن کی سوم کار کنیم. بریم پروکش کنیم عیش کدا بعضی نیست سوم کار کنیم. میشه بکنم خیلی کارو. ایداس ما تو هیچ نمیبویا. مثلا در کانکولت در اون کامپیوتر زد دانیوتا سین میگه نیسته تو هیچ وقت نمیتونی که بیا ما ببینم نمیگویی که همونجا شتگی خیر نیسته значит آدمی که مرا پسرینی بود هوای مرا فریو کده میگی فکر دعوای میره تمام پلامیتی میبروی میوی ایدمی کارد میشوی. бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардастам. экмани пас овардагем 3+3 мақсади ё ҳам процедур дур мекунад, ҳам мардонагиро ба қувват мекунад, фоизи мардонагиро зиёд мекунад. ҳами як банкаи калону майдаш ҳардаш як курс мешава. як дига спрей дора ба мисли крем френк барои муҳлати ҳамхӯбагиро тӯлонӣ кардан. бародаро ҳами комплект 2700 рубл буд, ҳозир аксия кардагем 2000 рубл. касоне дар кор боша занзане иншалло ки ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. марҳамат, номерро дар рои экран.